سرخط خبرها. مقامات авиацияи тоҷикистон мегӯянд моҳҳои наздик нархи билети ҳавопаймо арзон мешавад. хадамоти алоқа аз беҳшавии суръат ва арзон шудани интернет хабар дод. омӯзгори забони англисиро ки ба озори ҷинсӣ гумонбар мешуд, то 8 соли зиндон интизор аст. дуруд бинандаи азиз, нашри нави барномаи навиди 7 рӯз аз ёртиҷаи манзури шумост. дар ин нашр шуморо бо муҳимтарин хабарҳои ҳафтаи охир ошно месозем. бо шумо ҳастам Мидибеки Саид аз Душанбе. мақомоти авиацияи тоҷикистон мегӯянд моҳҳои наздик нархи билети ҳавопаймо арзон мешавад. ҳабибулло Назарзода, директори агентии авиасияи граждании кишвар, дар нишасти матбуотӣ гуфт, фурудгоҳи Душанбе ба тамоми ширкатҳои ҳавопаймоӣ ватанӣ ва хориҷӣ 40% тахфиф пешниҳод кардааст ва ин иқдом барои арзон шудани нархи билети ҳавопаймо гирифта шудааст. Назарзода қайд кард, ки мувофиқи ин тахфиф айни ҳол ширкатҳои хориҷӣ нархи билетҳоро 20-30% поён оварданд. дар нишаст ҳамзамон зикр гардид, ки ширкати Тоҷик аэронавигатсия нархҳои хизматрасонии аэронавигатсиониро пас намуда ширкатҳои сӯзишвории фурудгоҳ низ 20% нархи сӯзишвориро арзон карданд. ба назари Ҳабибулло Назарзода, тахфифҳои бузурге, ки ба ширкатҳои ҳавопаймоӣ пешниҳод карданд, нархи билети ҳавопаймоӣ ба ҳамаи самтҳо бояд 40-45% арзон шавад. ёдовар мешавем, ки ҳукумати Тоҷикистон 12 июл қарори сиёсати осмони кушодро қабул кард, ки мувофиқи он татбиқи принсипи паритет барои муҳлати номуайян қатъ мегардад. ин сиёсат имкон медиҳад, ки рақобат байни ширкатҳои ҳавопаймоӣ афзуда, нархи чиптаҳо низ арзон шавад. нархи интернет дар кишвар нисбатан коҳиш ёфта, суръати он низ тадриҷан беҳтар шуда истодааст, иддао кард раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон Исфандиёри Садулло 23 июл зимни нишасти хабарӣ. ба гуфтаи ӯ, дар ҳоли ҳозир арзиши миёнаи 1 мегабит сонияи интернет ба 17.63 дирам поин омадааст. ҳамзамон 1 гигабайт интернети мобилӣ дар бастаҳои пешниҳодкардаи операторҳо ба таври миёна 2.5 сомонӣ арзиш дорад. ӯ афзуд, ки раванди мазкур идома ёфта, аз 15 июли соли ҷорӣ суръати ҳадди аққали интернет ба 15 мегабит сония баробар гардид, то охири соли ҷорӣ суръати интернет ба 30 мегабит сония ва дар 3 соли оянда ин нишон дод ба 100 мегабит сония расонида хоҳад шуд. ба таъкиди раиси хадамоти алоқа, дар кишвар дигар тарафҳо бо суръати камтар аз 5 мегабит сония вуҷуд надоранд ва дар сурати мушкилӣ истифодабарандагон метавонанд ба ширкатҳои мобилӣ муроҷиат намоянд. бо вуҷуди ин, бархе муштариён мегӯянд тағйироти ҷиддие дар тарафҳои қаблан фаъол шуда мушоҳида намекунанд ва навгониҳо асосан ба муштариёни нав дахл доранд. омӯзгори забони англисиро, ки ба озори ҷинсӣ гумонбар мешуд, то 8 соли зиндон интизор аст. Али Мурзаев Улуғбек, сокини 50-солаи шаҳри Душанбе, ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҳаракатҳои бадахлоқона нисбати духтарон аз ҷониби кормандони милисияи ноҳияи Сино боздошт шуда буд. бино ба иттилои раисати корҳои дохилии шаҳри Душанбе, тафтишоти пешакӣ нишондодҳои пешниҳодкардаи ҷабрдиданро тасдиқ кардааст. гуфта мешавад, Али Мурзаев дар чандин ҳолат аз вазъият истифода бурда нисбати духтарони таҳсилкунанда ҳаракатҳои бадахлоқона анҷом додааст. манбаъ зикр мекунад, ки ӯ солҳои тӯлонӣ дар манзили шахсиаш ба таълими фардии забонҳои хориҷӣ машғул буд. бо дар назардошти ҳолатҳои ошкоршуда, додистонии ноҳияи Сино нисбати Улуғбек Али Мурзаев тибқи қисми 2 модда 140 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардааст. ӯ ҳоло дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. мувофиқи талаботи ин модда, номбурдаро ҷазо дар шакли маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 5 то 8 сол таҳдид мекунад. дар Хатлон модари 5 фарзанд худро ба дарёи Вахш партофт. наҷотдиҳандагони раисати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Хатлон як зани 28-сола модари 5 фарзандро, ки худро ба дарёи Вахш партофтааст, зинда наҷот доданд. ба иттилои ин ниҳод, ҳодиса шоми 19 июл тахминан соати 8:20 рух додааст. манбаъ менависад, Абдурасулова бе сокини деҳаи Гулистони ҷамъияти Садриддин айнии ноҳияи Хуросон мебошад. гуфта мешавад, ӯ аз болои пули мошингузар дар ҳудуди ноҳияи Кушониён худро ба дарё андохтааст. сабабҳои ин қасди худкушӣ ҳанӯз маълум нест. наҷотдиҳандагон занро тақрибан 500-600 метр поинтар аз макони ҳодиса зинда аз об берун оварда, ба ӯ кӯмаки аввалияи тиббӣ расониданд. сипас ӯ ба беморхонаи марказии ҷамъияти шаҳраки Бохтариён интиқол дода шудааст. манбаъ мегӯяд, ки ҳоло вазъи саломатии зан хуб арзёбӣ мешавад ва таҳқиқи сабабҳои ин амали ӯ идома дорад. дар як садамаи маргбори нақлиётӣ дар вилояти Ульяновски Русия 3 шаҳрванди Тоҷикистон ба ҳалокат расиданд.
حادثه صبح 23 ایول در کیلومتر 254 شاهراه M5 اورال در درآمدگاه شهرک ترنگول رخ داده است. در این باره کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان با تکیه به اطلاع وزارت حالتهای فوق‌العاده روسیه خبر داد. به اطلاع منبع میکروآوتوبوس N1 با ماشین بارکش کم‌از که در کنار راه قرار داشت برخورده است. در نتیجه 3 نفر در جای حادثه جان باخته، 6 تن دیگر جراحت برداشتند. از شهروندان تاجیکستان که در جای حادثه به هلاکت رسیدند، مردانوف آ، کرمخودایف N و سعیدوف آ نام برده شده است. گفته می‌شود پروکراتور این ناحیه ترنگولسک به تحقیق سبب و عامل‌های این حادثه آغاز کرده است. مهاجرت به کشورهای پیشرفته به خصوص اروپا و کره جنوبی از کارگر زباندانی و ملکه کاری طلب می‌کند. اگر می‌خواهید ملکه‌های کسبیتان را رشد داده وابسته به یافتن جای کار و یا پیش از سفر به خارج مشورت گیرید. مرکزهای کسب آموزی و خدمت رسانی در یخچال منطقه تاجیکستان کورس‌های کسب آموزی به طلبات بازار مهنت جوابگو را پیشنهاد می‌کند. کورس‌ها از 2 هفته تا 3 ماه دوام می‌کنند و کاملا رایگان می‌باشند. مرکزهای کسب آموزی 21 کورس را پیشنهاد می‌کند و همه شهروندان از 16 ساله بالا می‌توانند در آنها اشتراک کنند. ختم کنندگان صاحب سرتیفیکات‌های بین‌المللی می‌شوند و به آنها در بازار داخلی و خارجی از جمله بریتانیا کبیر، آلمان، کره جنوبی و امارات متحده عرب جای کار پیشنهاد کرده می‌شود. همه خدمت رسانی‌ها در مرکزها در دایره لایحه بهترسازی ملکه‌های کسب آموزی و امکانات‌های با کار تامین‌شوی وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی و بانک آسیای رشد پیشنهاد می‌گردند. رقم‌ها برای تماس در زیر اکران‌های شما. بیننده عزیز، این برنامه نوید 7 روز بود. با ما باشید و ما را در شبکه‌های اجتماعی پیگیری نمایید. خیر.